Ассом. Ассалом. Шумо нағзме? Ҳа? Дуруст шумо? Саломатиё нағзме? Номатон че шумо? Имрон. Имрон. Ё Имронбек? Не, Имронбек бо Имронбек. Имронбек, Имрон. Ҳар душам якта. Я. Па пас бивай чи? Па метрикатон чӣ? Хомидов Имрон. Хомидов Имрон. Фаҳмидед. Имронҷон, чанд сола шумо? Ман 6. 6 сола. Детсад мерид ё мактаб? Детсад. Детсад. Детсадо чӣ? Нағз. Нағзми? Ҳа, дуруст. Имрӯз отдых медиҳед детсадо? Ҳа. Ҳа, нағз. Дам гирифта омдед? Ба вақт хест омдикшон намешумоям? Не. Чанан хестед? Ну, наверное, 7. 7. Имрӯз ки чиз мерам гуфта тайёр шуда омдедми? Чизе тайёр ка омдед ман бего? Ама стишок море подготовила. Стишок подготовили? Можете сказать? Вновь опять наступила весна, снова праздник она принесла, праздник радостный, светлый, нежный праздник всех дорогих наших женщин. Ҳамин гӯед, як рӯзба одам чанд бор шир хӯрданаш дар кор? Ну, 7 рӯз, наверное. А? Наверное, 7 рӯз. 7 рӯз, як рӯзба 7 рӯз шир хӯрданаш дар кор, да, это хорошо. Сони вақте шумо савол дед, ҳамин одамо калон мешаванд, мегӯданд тез. Хиёлто шумо тез калон шавидми? Чо мекунед тез калон шуда? Калон шавам, работа бе. А? Ман кор бе мерам. А куҷо кор меред? Лётчик бе. Летчик? Будете самолеты управлять, да? Значит, вы увлекаетесь самолетами? Да. Да? А еще чем увлекаетесь? Ну, наверное, полицейский. Полицейский. Ҳоли шумо самолет ҳай мекиди где, а? Самолету куҷо ҳай ка меред? Ну, наверное, Москва. Москва. Ҳамин самолет андам светофораш ҳайми? Светофораш? Да. Ман, масалан, мошино светофораш ҳай, дошта ядрикши пропускать мекунанд. А, бале. А, ҳай. Самолет андам аш ҳайми светофораш? Куҷонд светофораш? Одам инки местад. А? Полковки одам местад, оранжевый самолет раванки мекунад. Самолет местад. Фаҳмам. Но боли ҳаво чи? Ҳаво онда чи? Хуб. Унҷанда светофор ҳайми? Ну, нест. Самолета дошта бо ҳай карданаш мумкин ҳаво? Ну, ҳа. Ҳам дошта ягон кисе мефрондиго ҳам мегуфтам мумкин не, а ҳашу дӯзда бо не, а да, хорошо. А ещё кем вы хотите стать? Ку бачачаҳо мехоҳ ку ала чандта орзу шай ку худро кишанда, я бу лётчик мешавам, я бу духтур мегӯяд, я бу муаллим мегӯяд, яки сони бизнесмен мешавад. На, ким мешудига ку шумо бо беғараз лётчик? Лётчик ба? Ну, наверное, бизнесмен. Наверное, бизнесмен. Чӣ хел бизнес мекушод ку шумо? Ну, наверное. А? Аска, наверное. Хиёлтон хеба тез калон шавидме? Ҳа. Ё мехоҳ майда истидме? Не, ман хиёлам калон шуда тез. Тез калон шавидан, қадарон дароз шавад мехиёлтон? Ҳамҷанда гӯяд, якта дору мова ташкил кардагӣ, маслиҳат додан, Юнибон номаш. Ин сироп, ширин сиропе мехӯред ку, қадатон як бора дароз мешавад. Ана доруи зӯр де, ганда зӯр. Мана картинкаши бинед, картинкаш чӣ хел? Ким ҳайкал бешанда сурат чи? Жираф. Жирафа. Жираф ин аҳамме? Дароз. Дарозтарин ҳайвоне. Ҳами хӯри дига мумкин айнан гузашта бироиде, да. Шумо як дута загадка метиҳам. Хорошо, вы должны угадать. Ра равим, ра мерафтааст, истим, меистодааст. Маршрутка ё беседка? А? Маршрутка ё беседка? Ра равим, ра мерад ми? Маршрутка, беседка? Не, ра намерад. Ра намерад, а? Одам. Одам гашт намерад. Ра равим, ра мерафтааст, истим, меистодааст. Зебо. Зебо шав. Ябор фикр ка мебинем, а? Ё одам, ё ин ягонта мошин. Ҳозир ҳарвид зера мерад ба қитто. Мана ҳамин ҷо бе ҷои маршруткаю бе автобус бе. Ба автобус. Одам ку. А? Ё, наверное, одам. А пуштпуштон зера мерад охе? Например, ҳозир день ку, день ба, наверное, соя мешавад шунча. Если день ба ночь, шуба, например, мешавад ку. Ну, это тоже возможно. А ҳама ҳамин йогурти ба маза нағз медагитон кадом? Наверное, китис йогурт айко. Китис ба йогурт айко. Китс ба йогурт айко. Китс анда чӣ йогурта? Зӯр. Йогурти зӯра. Номаш молочная радость. А, вот. Молочная радость. Офарин. Шумо ки онда ман хеле активно ҷавоб додагитон. Ман шумо ба подарки молочная радость. Офарин бетиям. Яъне шумо ба йогуртои ба мазе. Раҳмат, ки шумо вақтон дрен дошта омдед. Ягон кас ба салом мегӯед ме? Аямба. Ким ба салом мегӯед? Аятон ба? Аямба. Хорошо, ҳамра камеру нигоҳ карда гӯед. Ассалом, аз бар китис ба. Онҷо нигоҳ карда гӯед. Ва ё дида хурсанд мешаванд, накунам? Шудаги. Раҳматои калом дигтон ба. Балаш. Хай, ҳама китшои Хай. бентон. Ама китис бенито. Хай. Хай.